ассалому алайкум тамошобинои канали Бобоҷон медиа. Бародарои тоҷикам, апаву хоҳаро, акаву додаро, данонтон садқа. Ами холаҷона як бор наворша гӯш кинед. Я дақиқаи навораш. Я бор гӯш кинед ами холаҷон дар чӣ ҳолай. Худаш бечора хона надорад, дарбадари мардумай, мега ма дар хона дар кор нест, ами саломатим хуб шава, ма да амиш бастай. хоҳиш мекунам ами навори холаҷона як бор то охира гӯш кинед, як дақиқа вақтона мегира. Кадомит метонен ҳамчун як модари тоҷик, ҳамчун як модари мусалмон ади ақал як комменти хубиш бинависон, ки ҳамун коммента бихона камтар бо ана бигем ки хушҳол шава. Кадомит ки гапи хуб навишта наметонӣ, ади ақал як лайк бимон ки ами навор паҳн шава, ами комменти шумову лайки шумо сабаб мешава видео ами холаҷон паҳн мешава ва як бародари соҳибкормон як хайрхоҳ мебинава, хайрша мерасона. Боқӣ Аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошава. Раҳмати калон барои дастгиритон, раҳмати калон барои ҳар як навора дастгирӣ кардантон. Худованд нигаҳбонтон боша, хайртона қабул кунад. Дар паноҳи Аллоҳ. Ман аз шаҳри Ваҳдат, Файзуллоҳ, Тоҷикистон. Ман як модари бемор. Чандин сол мешавад ки дар дари мардум ҷоранишин мебошам. Фарзандҳои ноболиғ дорам. Аз апа ва акоҳо, аз хоҳару бародарон хоҳиш мекунам ба ману фарзандҳои ноболиғам кӯмак кунед. Аз барои авлод бикор. Касе ба мо хайр мекунад, ба ҳамашон дуогӯ мебошам ки ману фарзандонам мо хайр кардем. Ман ина ба ин ҳол даст панҷаи ман ҳама ба ин ҳол бемор мебошам. маро даврин задагӣ, ҳам чашмам, ҳам дасту поям маиб шудагӣ. Ба кӯмаки ҳамаи шумо ниёз дорам. Аллоҳ ҳаматонро баракат табаррури кор бидад. Парвардигори карим хортон накунад, ҳаматонро дидори хонаи худо насиб кунад. Аллоҳу акбар.